Эрлинг Холланд робот аст. ҳар бозӣ ба майдон баромадааш мисли мошини нав равған иваз карда шуда гол мезанаду рекордҳоро мешканад. агар гол ҳам назанад мисли таҳдиди калоне барои рақибон мемонад ки дилхоҳ ҳимоятгарро дар ҳарос мегузорад. мо мебинем ки ин робот чӣ мехӯрад ки дар ҳолати хуб қарор мегирад. ин махфӣ нест ки ҳамлагари норвегӣ диетаи худро сахт риоя мекунад. ана ҳамин ҳам яке аз сабабҳои муваффақияту пирӯзиҳои ӯ ба ҳисоб меравад. оиди режими хӯрокхӯрӣ аз ӯ пурсон шуданд ки худи Холланд чунин посух дод: хӯрдани хӯроки табиӣ махсусан маҳаллӣ фикр мекунам бисёр муҳим аст. шумо шояд баъди ин суханон ягон хӯроки зебои норвегиро фикр карда бошед, вале не. ӯ ба дилу ҷигари говҳо ишора кард. дар ҳақиқат он фоидаовар ва сабаби устувории Холланд мебошад. ғайр аз ин ӯ хӯрокҳои хунагӣ монанди дигарон низ мехӯрад. ҳамлагари 22 сола боре ишора кард ки секрети муваффақияташ лазанияи падараш аст. Холланд дар дерби Манчестер дубл карду аввалин бозингари Премер-лигаи Англия шуд ки дар се бозии хунагӣ хетрик кардааст. ана 2 рӯз пешаш бошад, Алф Холланд дар инстаграмаш ин аксро пост карда навишта буд ки барои пагоҳ омодаем. ӯ ҳамчунин дастаи Копенгагенро дар пост ишора карда буд. рӯзи дигараш Холланд чӣ кор кард, хай худатон медонед. бачаи Алф дар Лигаи Чемпионҳо ба дарвозаи дастаи Даниягӣ гол зад. маълум шуд ки кори Алф на танҳо барои хушҳолӣ будааст. сабабаш секрети Холланд ҳамин хӯрок будааст. ба ҳамин хотир Пеп Гвардиола ҳам ин масъаларо шӯхӣ карда гуфт ки бигзор падараш омада барои ману тамоми даста лазанья кунад ки муваффақ шавем. фикр кунед ки дар майдон 11 Холланд бошад. он даста тамоман шикастнопазир мешавад. Холланд танҳо ба лазаньяву узвҳои ҳайвонот вобастагӣ надорад. ӯ ҳамон режими хӯрокхӯриашро сахт риоя мекунад. қисмате аз он диетаро аз дигарон не, балки аз Роналду гирифта будааст. ана ин менюи таомҳое аст ки Холланд ҳар рӯз мехӯрад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. дар Ягекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар наҳорӣ ӯ одатан ҷамъи хӯрокҳои ғалладонагӣ истеъмол мекунад. авокадо ва дигар меваҷотро ҳам баъзан вақт болояш мегузорад. панирҳои аврупоӣ низ ҷузъи наҳориаш аст. нӯшокиҳояш бошад, кофе ё оби мева мебошад. мо фаҳмидем ки анору шафтолу ва себро бештар писанд дорад. аз тухмҳо ҳам баъзан вақт истифода мебараду болои нон моҳӣ гузошта мехӯрад. дар нисфи рӯзӣ бошад мурғ ё моҳию дигар хӯрокҳои обӣ мехӯрдааст. агар моҳӣ дар алоҳидагӣ хӯрад, бо помидору дигар сабзавотҳо истеъмолаш мекунад. агар рӯзе шаваду ин хӯрокҳо набошанд, пас Холланд аз паставу сабзавоти тару тоза истифода мебарад. баъд аз нисфи рӯзӣ аксар вақт ӯ протеинро мехӯрад. хӯроки шоми Холланд бештари вақт стейк ва салат ба ҳисоб меравад. боз дар канораш иловатан биринҷу дигар чизҳои фоидаоварро ҳам мегузорад. баъдан албатта ки мевагӣ. ӯ ҳеҷ гоҳ аз меваҳо рӯ намегардонад. новобаста аз ин Холланд аз дигарон дида диетаи махсус мекунад. мурғу пастаи ӯ ҳамеша бенамаку беравған омода мешаванд. агар аз сабзавот истифода барад, ҳатман онҳо бояд ҷадид бошанд, на ин ки чанд рӯза. чӣ мешуд агар Холланд мисли мо хӯрок хӯрда мегашт? ситораи ҷадиди Манчестер Сити боре қайд карда буд ки ӯ ин корро барои дар формаи хуб будан мекунад. ба ҳамааш нигоҳ накарда хӯроки дӯстдоштааш ин кебаб питса мебошад. ака ки кебаб питсара бад мебинад? барои Холланд ҳама гуна кебаб питса не, балки ҳамоне ки дар зодгоҳаш аз Ями Тайм бештар писанд будааст. ӯ боз мурғони шуру ширини чиниро аз Венҳуа Ҳаус дӯст медорад. инаш ҳам дар зодгоҳаш мебошад. ӯ бо ҳамин хӯрокҳо ба воя расидааст ва албатта онҳоро интихоб мекунад, вале маҷбур аст бинобар ҷадвали серкораш диета кунаду формаашро нигоҳ дорад. шояд дар як сол як бор худро иҷозаи хӯрдани хӯрокҳои серкалория диҳад. умуман касоне ки дар гирду атрофи Холланд ҳастанд, аз хӯрокҳои ҳамлагари норвегӣ огаҳӣ доранд. касе ки оиди ин масъала ҳарф назанад, ҳатман қайд мекунад ки Холланд мисли хирс хӯрок мехӯрад. ин бачаи 22 сола дар як рӯз тақрибан 4000 калория истеъмол мекардааст. баъд ҳайрон нашавед ки чаро ӯ мисли дев аст. оё шумо ҳам мисли Холланд диета карда метавонед? дар комментария фикратонро нависеду лайк гузоштанро фаромӯш накунед.
ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бемонед дӯстон.